ба андешаи шумо яъне ихтилофоти назар ё ин ки баҳсҳо дар зиндагӣ дар ҷамъият байни наслҳо аз кадом сабаб рух медиҳад? аз сабабе ки вақте ки дар мардуми мо ки бисёрашон дар деҳа зиндагӣ мекунанд, онҳо ки мисол калонсолони мо ки бисёрашон муассисаҳои таълимиро ба пуррагӣ миёнаро низ ба пуррагӣ хондагӣ нестанд. дар ҷомеаи имрӯза яке аз мушкилоти ҳалталаб байни волидон ва фарзандон нофаҳмист, яъне нофаҳмии наслҳо. насли ҷавон мехоҳанд роҳи равиши зиндагии худро дошта бошанд, аммо калонсолон кӯшиш мекунанд ки ба ҷавонон фикру ақидаи худро бор кунанд. дар баъзе мавридҳо калонсолон мекӯшанд то ҷавононро дарк кунанд, ҳарчанд ин барояшон даст намедиҳад ба осонӣ. аммо аз ҷониби насли ҷавон на ҳамеша кӯшиши дарк кардани насли калонсол дида мешавад. барои чӣ чунин аст? чӣ тавр метавон ин мушкилиро ҳал кард? ба ин ва дигар суолҳо вобаста ба ҳамдигарфаҳмии наслҳо дар подкастҳои худ бо иштироки наслҳо хоҳем гуфт. салом, бо шумо ҳастам Фаридун Холбоев, журналисти Зирамедия, ва ин аст нашри навбатии подкасти Маро бишунав. дар нашри имрӯзаи мо донишҷӯи донишгоҳи технологии Тоҷикистон, волонтёри кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Шоҳрух Дилшодзода ҳузур доранд. хуш омадед Шоҳрух ба подкасти мо. Шоҳрух, маъмулан нофаҳмӣ байни наслҳо ва бархӯрдҳо байни насли калонсолу ҷавонон дида мешавад. бигӯед ки байни худ ва падаратон бештар чӣ фарқиятро мебинед? хуб, байни худ ва падарам, аслан падарам ки аз хурдӣ ба фикрҳои ман розӣ буданд, фикрҳои маро дастгирӣ мекарданд ва ҳар он чизе ки ман мехостам ки ба он муваффақ шавам, падарам ҳама вақт дастгирӣ мекарданд. ва хуб, таваффут ин аст ки чун падар ки мисол калони хона ҳастанд ва ҳар сухане ки мегӯям бояд ба ӯ гӯш дод ва то имрӯз нашудааст ҳодисае ки ман бо падарам таваффуте дошта бошам, яъне ки ба гапҳои падарам гӯш медодам ва ягон низоъ байни ману падарам вуҷуд надорад. байни дигар калонсолон ё ки хештаборон чӣ? Масалан, ҳастанд ҳолатое ки мешавад бархӯрд кард ё ин ки фикру ақидаи шумо ба онҳо нодуруст меояд? бале, буданд ин хел ҳодисаҳое ки фикреро ман пешниҳод мекардам, онҳо баръакси ман фикр мегуфтанд ё ин ки ин фикр нодуруст аст ва ҳарчанд кӯшиш мекардам то ки исбот кунам ки ин фикри ман дуруст аст, фикри шумо нодуруст аст. дар кадом маврид бештар баҳс мешавад? масалан дар мавридҳои сиёсӣ, масъалаҳои сиёсӣ мавридҳо баҳс мешуданд то ва онҳо фикрҳои манфии худро бисёртар мегуфтанд. ман ба ин фикрҳои ваё розӣ набудам. фикрҳое ки ваё мегуфтам ба ман сахт мерасид. ман тоқати бардошти ва фикрам надоштам, барои ҳамин бо онҳо баҳс мекардам ва шуда буданд ҳодисаҳое ки бо онҳо низоъҳои суханӣ карда будам бо баъзе аз хештаборҳо. хуб, ба фикри ту худи онҳо ҳамин тафовутро, яъне ақидаҳоро чӣ гуна қабул доранд? хуб, ки онҳо чун калонсол ҳастанд ва аз бисёр чизҳо онҳо хабар надоранд. Масалан, мегирем бисёртар онҳо ба гапи мардуме ки аз кӯча мегузаранд ва гапи мардуме ки аллакай вай чиз ягон далел, исбот, ягон воқеияти худша надорад, ба он бовар мекунанд ва хуб мехоҳанд ба
дигарон бовар кунанд ки ин дар ҳақиқатан ҳамин гап рост аст ё ин ки ба худ истифода мебаранд мисол мегӯянд ки ин гапа мисол фалон корманди фалон давлат гуфта ки корманди ҳамин давлат гуфта ки буд ё ки корманди ҳамин фалон ташкилот гуфта ки буд гуфта мехоҳанд ҳамин гапи худашонро қонеъ кунанд лекин дар асл гирем чунки аз ҷиҳати расмӣ мисол хабарҳое ки расмӣ ки мо мешунем бо он тафовут мекунем яъне ки дида мебарем гапҳои онҳо суханони онҳо асос ҳам надорад барои ҳамин чӣ хеле ки набошад ки мо синни солмон ҷавон аст хурдам ҳастем ба ҳамин гапҳо бардошт карда наметавонем гапҳое ки мисол ноҳақ ҳастанд ё ин ки ягон воқеият надоранд яъне ин масъалае ки ҳаррӯза дар ҷомеаи мо аст шумо бештар ҳамин масъалаҳоро баҳс мекунед вале дар зиндагӣ чӣ дар ҳаёт масалан кореро иҷро кун ё ин ки як ҳезум кафон ё ягон чизи дигар бошад дар ин ҳолатҳо чӣ кунад ин ҳолатҳодам шудагӣ ҳастанд масалан кори хона ки мисол фалон кори хона иҷро кун ин кор ё ин ки вай кор хулас вақте ки ва ҳангоми иҷро кардан агар камтар ба хатогӣ роҳ диҳӣ дара ба сар ғавғо мебардоранд мисол ту кора наметавонӣ аз дастат намебия ҳамин вақтодам бардошт карда намешавад чунин суханҳо хубашон ки аввал ҳамон кора фаҳмонанд вақте ки нафаҳмода ки ҳамон кора кардӣ чӣ хелам набошад ба хатогӣ роҳ медиҳӣ хатогиҳо бошанд ислоҳшавандаанд баръакс бо ғавғо не бо суханони хуб метавонанд ки онҳо фаҳмонанд ки ин кор нихел мешавад дар ҳамин маврид фарзандон ва волидон якдигарро ҳамчун намояндагони дидгоҳ ва ҷаҳонбинии дигар қабул доранд волидайн кӯдаконро барои беитоатӣ мазаммат мекунанд ё ин ки дар посух онҳо маълумати нофаҳмиро мешунаванд оё шудааст ҳолате ки нофаҳмӣ байни ту ва волидонат ба миён омада бошад яъне дар мавриди корҳои зиндагӣ на ин ки дар корҳои ҷамъиятӣ мешудагӣ дар мавриди корҳои зиндагӣ ҳоло нашудааст хайр буданд низоъҳое ки суханӣ буданд лекин ки хел барои корҳои хона ё ин ки бошад ин хел ҳодисот нашудааст чӣ хелам набошад падару модар ки калон ҳастанд итоат кардан ба онҳо ҳатмӣ аст то ин вақт нашудааст чунин ҳолат хуб гуфтӣ ки буданд ҳолатҳо яъне кадом ҳолатҳо инро чӣ гуна ҳал кардед дар кадом маврид чӣ тавр ҳолатҳое буданд ки ман чизеро масалан мехостам ки ҳамуна чиро мехостед масалан фарз кардем агар ман мехостам ба падару модарам бовар кунам ки ман мисол бо роҳе ки дар фаъолиятҳои ташкилотҳои ҷамъиятӣ дорам ман ҳамин чиз ки метавонам муваффақ шуда чӣ хелам набошад ҷавонбинии ман камтар васеъ мешавад лекин падару модарам мегуфтанд ки ин корро фоида надорад ҳарчанд мехостам исбот кунам лекин ки ҳамин хелам баръакс буданд онҳо тарафдорӣ намекарданд чӣ фикру ақидаҳо доштанд дар ин маврид дар ин фикру ақидаи онҳо буд ки ин корро фоида надорад ин корро фақат беҳудагардӣ аст ину вай лекин ки он чизе ки мо самараашро дида ҳисобидем ба худмон масалан медонистем ки як поя аст барои муваффақ шудан лекин ҳарчанд ки исбот кардан мехостем қабул намекарданд онҳо барои ҳамин шуда буд ҳодисае ки камтар дағалгуфторӣ карда будем мисол нисбати падару модар оиди ан ин масъалаҳое ки мехостам чизеро ба онҳо исбот кунам лекин онҳо қабул намекарданд аммо буби нозир ман чӣ тавре ки саҳифаҳои туро дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ мекунам ё ин ки корҳои волонтёрӣ туро мебинам ба як ақида ту аллакай ба муваффақиятҳои калон ноил шудаӣ анакнун ҳоло чӣ назар доранд ҳоло баръакс назари онҳо куллан дигар шудагӣ аст онҳо аллакай бовар карданд ки дар ҳақиқатанам корҳое ки бар ташкилотҳои ҷамъиятӣ яъне корҳои ҷамъиятӣ иштирок кардан чорабиниҳо дигар намуди фаъолиятҳое ки ҳастанд иштирок кардан дар ҳақиқатан ҳам фоида доштааст самараи худашонам расониданд диданд ки аллакай тарзи суханронии ман тарзи гуфтори ман тарзи ақидаҳои ман дигар шуданд онҳо хуб
ба хулоса омаданд ки дар ҳақиқатан ҳам таъсир кардааст, суханонаш ҳам дуруст буд. Баъд шуда буд якчанд вақт пеш ҳолате ки ман гуфтам ки дар вақти мактабхонӣ ман мегуфтам шумо мана бовар намекардем. Анакун дидем бовар кардем ки чӣ хел нағз буда, чӣ хел ва буда ки баъд дигар гуфтанд хай мо аз куҷо медонем ин хел фаъолияти ам хел сухан карда буданд, аз куҷо медонем. беҳтарин, яъне шумо исбот кардед, яъне бовар кунондед падару модарро ки ҳамин корро хуб аст. ҳамин хел ба андешаи шумо, яъне ихтилофоти назар ё ин ки баҳсҳо дар зиндагӣ, дар ҷамъият байни наслҳо аз кадом сабаб рух медиҳад? аз сабабе ки вақте ки дар мардуми мо ки бисёрашон дар деҳа зиндагӣ мекунанд, онҳо ки мисол калонсолони мо ки бисёрашон муассисаҳои таълимиро ба пуррагӣ миёнаро низ ба пуррагӣ хондагӣ нестанд ва масалан фикрронии онҳо, тафаккури онҳо чӣ хелам набошад, камтар поёнтар аст нисбат ба ҷавоное ки имрӯз тарбия ёфтаанд ва он чизое ки онҳо фикр мекунанд аллакай бар замони мо мувофиқат намекунад ё ин ки ва хурдсолон мехоҳанд ки ҳамун чизи хосаашон, масалан чизи хосаи онҳо ки хурдсолоне ки мисол ҳастанд хурдсолоне ки боз фақат барои моликият чизоро ба даст овардан хоҳиш мекунанд. Ман ина ба назар надорам, хоҳишҳои онро ба назар дорам ки масалан барои муваффақ шудан, барои як стартап кушодан, ягон бизнеси хурд кушодан ки аллакай ҳозир бар мо рушд кардагӣ аст ин чиз, ё ин ки онҳоро мисол гуфтанд ки мо ба дарси иловагӣ равем, масалан ҳамин хел дастовардо мешавад гуфта, аз ин фикрҳо ҳастанд паду модароне ки дастгирӣ намекунанд, мисол ҳамун фикра. Баъд ихтилофот, бисёртар ихтилофоти байни калону наврасон дар ҳамон масъалаҳои молиявӣ ба вуҷуд меояд, лекин ки ҳастанд бо ихтилофоте ки низоҳое ки байни калонсолон хурдсолон ба масъалаҳое ки илмӣ ҳастанд, мисол ҳастанд хурдсолоне ки илмро бисёр дӯст медоранд, ин хел ихтилофотчанд вуҷуд дорад. хуб, ба андешаи ту кӣ бояд қадами аввалро дар ҳалли ҳамин мушкилӣ пеш гузорад? Яъне калонсолон бояд кӯшиш намоянд ки ҷавононро фаҳманд ё ин ки баръакс? ман фикр мекунам ки калонсолон кӯшиш кунанд то ки фикрҳои ҷавононро фаҳманд ва мақсади онҳоро аввал муайян намоянд ки онҳо чӣ мақсад доранд, чӣ мехоҳанд муваффақ шаванд ва метавонанд фикрҳои онҳоро ҷавононро дастгирӣ кунанд. Ман фикр мекунам ин хубтар. Но вақте ки калонсолон хуб насиҳат мекунанд ва мекунанд, ин чизе аст ки бояд итоат намуд, бояд гӯш намуд. Аммо барои муваффақ шудан, барои ноил шудан ба чизе ё ки ба ягон дастоварде бояд калонсолон ҷавононро раҳнамоӣ кунанд. Яъне бояд онҳо замони имрӯза ба мутобиқ шаванд ё ин ки он чизе ки ҷавонон медонанд онҳо ҳам омӯзанд? Чӣ тавр? Хуб, дар асл калонсолон чӣ тавре ҳам набошад, онҳо фикрронияшон аллакай рушд кардагӣ аст, тафаккури онҳо калон аст, лекин ки агар ба замона нигоҳ кунем, суханони онҳо мутобиқат намекунад. Ба замоне ки имрӯз аллакай рафтааст, мутобиқат намекунад. Фикр мекунам ки ба ҷавонон фикрҳои ҷавононро дастгирӣ кунанд. Ташаккур. ҳамчун як ҷавон барои ҳалли мушкилоти нофаҳмӣ байни наслҳо чӣ пешниҳод карда метавонед? Байни наслҳо хуб, вақте ки ягон мушкилот ба миён меояд, онро на ба таври низоъ, балки ба таври аввал гуфту шунид, якдигарро гӯш кардан, суханони якдигарро гӯш кардан, аз мақсадҳои якдигар огаҳ шудан, баъд ҳалли онро пешниҳод кунем
фикр мекунам ин тавр хубтар аст. Ин роҳи осони ҳалли мушкилот аст. На ин ки ба таври низо, ба таври якдигарфаҳмӣ. ташаккур. дӯстони азиз, шоҳрух дилшодзода буданд, волонтёри кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамзамон донишҷӯи донишгоҳи технологии Тоҷикистон. ин нашри навбатии фасли дуюми подкасти маро бишуна буд, ки аз ҷониби журналистони Зира Медиа омода мешавад. дар нашрҳои минбаъда низ мо оид ба ин мушкилот, ихтилофоти назарҳо хоҳем гуфту ва бо наслҳои гуногун ҳамсӯҳбат хоҳем шуд. фаромӯш накунед, ки ҳар ҳафта рӯзи панҷшанбе подкастҳои моро дар платформаҳои Facebook, Instagram, YouTube ва Telegram пайгирӣ намуда онро тамошо ва гӯш кунед. мо интизори фикру ақидаҳои шумо ҳастем. то нашрҳои минбаъда, худоҳофиз.